телефонҳои секамераие ки дар iPhone монанданд. Бисёри одамо аями телефонҳо мепурсанд. Яке ай ҳамун модело Tecno Spargo 2024 ки протсессоршам бақувватай, батарейкашам ва дарни комплекташ полни бигем прай мешава. Tecno Spargo дора 64 га, дора 128 га, магазини мода ҳаст наличида. Ҳозир ҳуй мекунем дарни комплектша мебинем ки чӣ дораву чӣ надора. Так, ҳамаш ростест, официально 1 сол гарантия доранд. Вақте ҳуй мекунем дар ҷабо ай худи Tecno я плёнка дига задагай запечат кардаг. Ва дарни комплектшда чӣ дора? Худи телефона инаи свети сафедаш марамат. Свети сиёҳшам наличида ҳаста 128 га ҳаста, ҳаста 64 га. Ва дарни комплектшда чӣ дора? Гарантини талон дора ки телефон 13 моҳ гарантия дора. Иҷа бумагаи дига намедонам чия ва дар иҷа чихоли прозрачни дар комплектш ҳастай ва зарядник барои заряд мондан. нархҳои телефонҳоро шумо чӣ хел метавонед бифаҳмед? Номраи болои экрана метавонед смело занг бизанед, нархҳои телефонҳоро мегемтон, ё ки агар хоҳед дигар телефонҳо нархҳошонро бинед, инаи тарафда телеграм канали мо ҳастай. Дуроин нархҳои ҳама телефонҳо дар мо ҳастай, метавонед занг бизанед, заказ кунед. Ва ногуфта намона ки инаи плёнкаи болои экранаш ба ҷои зашидни стекло. Телефон полни комплектай, нархшам арзонай. Tecno Spargo 2024 марамат. Занг бизанед, смело заказ кунед. Как iPhone-о сета камераи калон дора. Марамат.